ضمن چورабинии навбатие ки дар донишгоҳи давлатии фарҳанг ва санъати Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода бо иштироки васеъи тамошобинону сокинони пойтахт доир гардид, нахуст сухани ифтитоҳиро масъулин оғоз намуда иброз доштанд ки Конститутсия санади асосӣ ва муайянкунандаи шоҳроҳи ҳаёти ҳар давлату кишвар ба ҳисоб меравад. Санадҳои дигар бошад дар асос ва доираи раводиди он таҳияву қабул карда мешаванд. Қайд карда шуд ки Конститутсия чун роҳнамои давлати соҳиби истиқлол дар рушду ободӣ ва оромии кишвар нақши муассир дорад. Таъкид гардид ки дастоварди бузурги даврони истиқлолият ин дар сатҳи Конститутсия эътироф кардани ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд мебошад ки он аз ҷониби тамоми шохаҳои ҳокимияти давлатӣ аз ҷумла ҳокимияти судӣ ҳифз мешавад. Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳуқуқу озодиҳои инсонро арзиши олӣ эътироф намудааст ки ин меъёрҳо яке аз асосҳои сохтори конститутсионӣ дониста шуданд ва нишондиҳандаи муҳимтарини моҳияти демократии давлат ба шумор мераванд. Ҳамзамон дар идома чорабинии зебои фарҳангӣ бо иштироки санъаткорон идомабахши ҳамоиши навбатӣ гардид. Бояд гуфт ки мардуми соҳибтамаддуни тоҷик бо таърихи чанд ҳазорсолаи худ воқеан сазовори чунин конститутсияи ифодакунандаи ҳама гуна нияту амалҳои поки миллат ва давлати воқеан соҳибихтиёр, демократӣ, ҳуқуқбунёд, дунявӣ ва ягона гардиданд. Маврид ба зикр аст ки рамзу нишони давлатӣ ва дигар муқаррароти Конститутсияи Тоҷикистони азиз барои ҳамаи мо тоҷику тоҷикистониён мояи ифтихор ва муқаддас буд, ҳаст ва мемонад. Бошад ки ояндаи фарзандони мо низ бо чунин санади олии ҳуқуқӣ ҷовидону нурафшон бошад.